Салам алейкум, все мои подписчики. Вот с братом еду. Короче, домой. С приездом, с приездом, Да. золотой брат, с Вот приездом. Хороший человек, отличный, нормальный, общительный вообще. Молодец, братжан. Что хочешь моим подписчику сказать? Всем добро, полайкайте, как положено. Тебе тоже с приездом, Спасибо. Екатеринбург. Ну, Таджикистан ба пеш, Таджикистан Азербайджан ба пеш, тоже ба да. пеш. Зинда. Зинда боши, братжан. Подписчикои беҳтарини ма, рӯзи 26, 27, 29 консерт дорум, фуромӯш накунед. 26 кафе «Огни Баку», Репина 42 ада мешава. 27 Березовский города мешава, як кафе у Камала. Всех ждем там. О, 29 кафе Сезарда. Ҳамаи шуморо интизор мешавам, ба хоҳиши шумо мондум консерта. Братҷан, Таджикистан ба пеш. Спасибо.